Ҳар субҳи Рустам Наҷмиддинов бо қадамҳои холиву дили холиву орзуву умедҳои шикаста оғоз мегардад. Барои зиндагии ӯ то назди дарвоза рафтан, дарвозаро боз кардан, нигоҳи интизорӣ кашидан, боз то ҷойгаҳи хоб омадан, хоб рафтану бархостан мисли як қоидаву қонуни нонавишта гаштаасту бас. Аз наворҳо ва симои маъюси ин нафар дарк мешавад, ки ӯ аз ҳамаи ин пир шудааст, аз ҳамаи ин дилгир шудааст. Вале барои аз ин ҳама раҳо гаштан мадори рафтан, сухан гуфтан надорад. Модару падарамра единственный як фарзанд будам. Модари ман аз якум шавҳар се фарзанд дошт. Падарамам як дига оилаам дошт. Ва ҳам хел ки шуд ва ё шинос мешавам, ина ман пайдо мешавам. Ва гӯем падару модар ман ягона единственный бача ва шудагӣ. На рафт омад намекунам, на чиз дига. Падару модарам зинда буданд. Ҳами аз тарафи модарам духтарошон даже хабаргирӣ намеомаданд модарам. Духтарои худашон на хабаргирӣ намегирифт, на чиз. Модарам ки бандагӣ кард, рост ман бисёр айваю хафа шудагӣ будам, ки модарашонро хабаргирӣ даже намеомаданд. Ман даже ният доштам, что вақти ҳами рӯзе ки мешавад любой кас мо бандагӣ мекунем, чиз мекунем, ман ният буд, ки духтарошон даже сари мурдани модарамшонро раҳ наметиҳам даже. Ки падарам гузаштагӣ буд, баъд ки модарам гузашт, дига манам гӯем ва ё хурдам да гӯем. Буд соли 2015 сол, шаҳри Новороссийск ба ман будам. Унҷа ба кор мекардам. Дард пайдо кард, пои розба дард пайдо кард. Ман гапи рост аҳамият надодам. Дард ба гуфта яке хай мумкин почам ё монда шудааст кор ё чӣ шудааст, ҳамин дард пайдо шуд. Гуфтам яке мегузарад ҳамн дардам. Рӯз ба рӯз раҳ гаштанам вазбин шудагӣ буд. Мисол дард мекардам, хеле сахт бисёр дард мекард почам. Хонаро снимат мекардам. Соҳиби ҳамин хона яке як рӯз ман мебинад, барои чӣ ту мелангӣ гуфта. Ман вая фаҳмондам. Ба яке гуфт, ман туро пеши як духтур мебарам. Манам буд пеши ҳамон духтур травматолог. Мана дид, гуфт ҳам рентген, ҳам МРТ кунед. Ҳамн снимкона мана биёред нишон диҳед баъд. Духтур ба оварда нишон метиҳем, ва снимкошонро мебинам. Густодас, аз они шумо ду тарафа сухони буғума шикастагӣ гуфт. Ман ҳайрон мондам. О чӣ хел шикастагӣ? Ман ягон ҷо нағалтидам, мисол ягон чизи вазбин ман набардошта бошам. Гапи рост ҳамин чизе буд, суми коркардагим ҳамаш ба ҳамин анализо, ба ҳамин кам-кам лечениям рафтагӣ буд уже. Уже худ ман камар бепул мондагӣ будам. Ва ё фикр мекардам, мумкин организм ба калсий намерасад ман ба. Аз рӯи ҳамин баъд сухонатон ва об шудагӣ, нест шудагӣ, номи касалам кокс артроз. Вақте ки ба Тоҷикистон омадед, дарро барои шумо кӣ кушод? Одами ношинос. Мо харидагӣ хонема, чиз кардагӣ. Ман гуфтам чӣ харидагӣ? Ман паспорт ман нишон додам, прописка ман нишон додам ва ё документҳои худашона прописка ҳамааш чизо нишон додам. Гуфтам ҳам хел. Нас продали всё это. Баъд ҳам хеле шуд, ки гуфти вай фреб кардам мана, бехона мондам. Баъд дига илоҷ надоштам ман. Илоҷ надоштам, ман ҷое ки ман таваллуд шуда, ҳамин Душанбе ба таваллуд шудагӣ будам, тарафҳои Маслаҷӣ рафтам. Пеш шиносом рафтам, ягон ҷо кунедон, ягон ҳамсоя вай ҳамаш нем ҳама гуфтам, дига илоҷ розӣ нашудам, маҷбур шудам дар ҳамин кӯча ба хор рафтам. Чӣ либосом надоштам, хона як шинос мондагӣ будам, документома, паспорт, маспорт чизе буд доштам, мисол хона як шинос дига ба мондагӣ будам. Худам ҳамин хел дар берун мондам. Дар кӯча ман ҳамагӣ гӯем 12 рӯз хоб рафтам. 12 рӯз. Ҳамин кадоме ки махай мебиромадам, ҳамин подъезд ба ман хоба мерабудам, як ноэтажа тарафҳои Маяковский ба. 9 этажа, мобайни 8-уму 9 этаж ҳам площадка ба хоб мерафтам. Як палас ёфтагӣ будам, паласи кӯна оҷа палафтагӣ буд, аввал гирифтагӣ будам, таги худ ман мепалафтам, болои палас ба хоб мерафтам. Ягон кас ман ба ёрдам накард. Агар не положение мана бисёр кас медонист, ки ман ҳам хеле вайшудагӣ будам. Як хеле шиносон меомадиам, мисол як 5 сумак, 10 сумак медодиам, гуфта ту гӯша намонӣ, рафта як ноништа кун, мисол вай кун. Хеле камкам шиносон камкам мана дар берун медидам, барое ки ман саҳар то бегара биромадам, хаёс рафта скамейка ба мешиштам. Як шиноси пеш ҷураи наздик маш якам хел бо дидам. Қатива як гӯем 15 сол воқ нахӯрдем. Вайм Россия ба рафта меомад, ман Россия рафта меомадам, кор кунӣ вай мекардам. Ва манам як дид хелу хел манам пурсид: чӣ ту дар берун мегардӣ? Чӣ гап шудагӣ? Ина бо чӣ газ дар дасти чӣ газ, чӣ гап шудагӣ? Манам фаҳмидам, фаҳмондам, гуфтам и фақат оператсия мекунитон, ҷарроҳӣ мекунитон. Искусственный тазобедный сустав мемонед, эндопротез гуфтанӣ мемонитон, дига и на табобат карда намешавад, на чиз, мисол фақат оператсия мекунитон, тазобедный эндопротез мемонитон. Гуфтам ин ами почом уже ами 3 сол ами почом қати дар азоб мондагӣ. Бехонам дар ҳамин дар берун мондем. Баъд вай бечора гуфт: ман медонам ки шумо ба ёрдам мекунад. Гуфт Душанбе ба як марказ аст, маркази пиронсолон ва маъюбон. Мана гуфт ман ба ҷа мебарам, ами одамое ки бехона монанд, бечиз монанд, ҷа ёрдам медиҳад. Гапи рост мобайни яъни 12 рӯз ниятҳои безем сарам ба меомад, ки худама гапи рост кушам гуфта. Ҳам бепоча мондам, раҳ гашта наметавонам, ҳам бехона монам, ҳам дар берун. Ният доштам худма рафта таи поезд мепартам. Просто ҳами вақто почом кор намекард, ман даже ҳами 200 метр раҳ гашта наметонистам. Ман мехоҳам гапи рост ҳозир худама лечение кунам, эндопротез дуюм оператсияш вай кунам, лекин ҳамин чӣ проблема сахт дорам, ки протезаш, эндопротезаш беҳад қимат меистод худаш. Мисол масъалаи оператсия, суми оператсия ҳам не, суми эндопротез қимат. Ба агар ки ба суми америкоӣ гирем, и як протезаш нархи средняш $2,500. Намедонам акнун агар ки дар дунё хай одами наз бошад, чиз бошад, ягон одам бошад ё ёрдам тиҳад, ман ба мисол вай кунад, барое ки ҳам тини майда нест. Нав 45 сола шудем, акнун худма ҳисоб мекунам ранги ягон одами 70 солаю инвалид ҳисоб мекунам. Ман оиладор нестам, ман ба ҳамхел зиндагӣ камтарак вай шудагӣ буд, что ман на зан нагирифтагӣ будам, на фарзанд надорам, мисол ман худам тоқа мондагӣ гӯем дар дунё.